салом мухлисони барселона ва канали барса TJ. ба наздикӣ бозиҳои ла лигаи испания дар хориҷ, яъне дар амрико, арабистони саудӣ ё шояд дар чин баргузор шавад. ла лига мехоҳад рақобатпазир ба АПЛ бошад ва ин роҳро пеша кардааст. соли 2018 шӯрои фифа бозии барселона ва жиронаро ки бояд дар майами амрико доир мешуд бекор карда буд. оғози моҳи апрел тарафҳо аз бастани қарордод эълон карда буданд ки ҷузъиёташ маълум нест, гӯё дигар чизе садди роҳашон намешавад. TJBARCA эълон кард ки мо аллакай роҳи амалисозиро гуфта истодаем. бозиҳо дар ҳақиқат дар хориҷа хоҳанд гузашт. фикр мекунам ки ин баъди 2 сол дар мавсими 2025-2026 амалӣ хоҳад шуд. мо пеши худ маҳз ҳамин ҳадафро гузоштаем ва чунин қарор мавқеи моро дар бозори амрикои лотинӣ устувор месозад, мегӯяд TJBARCA. дар умум қарор ҷолиб аст. ин ҷалби мухлисони ҷадидро бештар месозад, аммо ҷолиб ин ки дар он вазъият ки меҳмону ки соҳиби майдон дониста мешавад, ҳеҷ бовар карда намешавад ки дастаи бозии хонагии худро дар майдонаш не ё дар амрико доир кардан хоҳад. новаста ба ин ҳам идея ҷолиб менамояд, аммо TJBARCA-ро ҳеҷ таъриф накардему намекунем. TJBARCA ҳамзамон илова кард ки барои чӣ ла лига аз технологияи нав истифода намебарад. он хуб кор намекунад. бояд 5-6 миллион евро саҳмгузорӣ шавад ки технологияи муайянкунандаи голро як-ду бор истифода баранд. голҳои баҳсбарангез дар як мавсим 3-4 маротиба мешаваду халос. ин шуморо аз маълумоти инсайдерон дида фарқ мекунад, вале ба ақидаи TJBARCA хубаш ки дар ҷаҳон бо ҳисоб накардани гол дар Эл Классико шарманда шаванд нисбат ба оне ки 5-6 миллион евро барои технологияи нав диҳанд. пул барои маоши худи TJBARCA-ро баланд кардан пайдо мешавад ку? футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TJBARCA. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. тибқи хабарҳо дар пасманзари таваҷҷӯҳи барселона, ливерпул метавонад дар равзанаи интиқоли тобистона аз фурӯши Луис Диас маблағ ба даст орад. мерсисайдиҳо эҳтимолан дар тобистон тағйиротҳои ҷиддиро дар даста мегузаронанд ва Юрген Клоп дар охири мавсим тарки бошгоҳ мекунад ва танаффус дар фаъолияташ мегирад. овозаҳо паҳн шуданд ки баъзе аз бозингарони ботаҷрибаи ливерпул ҳам метавонанд дар як вақт бо клуб дастаро тарк кунанд, ба монанди Муҳаммад Салоҳ, Вирҷил ван Дейк, Трент Александр Арнолд ва Диас, ки ҳама ба рафтани мураббӣ алоқаманданд. Диас дар 33 бозии Премер-лига 8 гол ва 4 ассистро ба номаш қайд кардааст, ки ин натиҷаи бад нест, аммо эҳтимолан роҳбарияти дастаи Ливерпул интизори он буданд ки онҳо дар ин мавсим барои унвони қаҳрамонӣ талош карда метавонанд ва ҳоло нашрияи Mundo Deportiva исрор мекунад ки Ливерпул бо ин ҳамлагари тими мунтахаби Колумбия хайру хуш мекунад, чун ӯ дар рӯйхати дастаи каталонӣ қарор дораду вингери асосӣ ба нилнориҳо лозим шудааст. дар барселона пресс-конференсия доир шуд ки ХАВИ ва Лапорта аз идомаи ҳамкорӣ эълон карданд. ХАВИ ҳолатро чунин шарҳ дод ки моҳи январ ман ба президент Деку ва шӯрои роҳбарият гуфтам ки рафтанам ба даста кӯмак мекунад. ман фикр мекунам ки лоиҳа ҳоло ба анҷом нарасидааст ва метавонад ғалабаофар шавад. ман ба ин боварӣ комил дорам. бозингарон ба он умед доранд ва ман хулосаамро иваз кардам. одами оқил худ роҳи ислоҳро пайдо мекунад. яъне чӣ, Лапорта иваз мешавад? Не, ин ҳама қарори ХАВИ ба рӯҳияи ӯ вобастагӣ дорад. чӣ иваз шуд аз он лаҳзае ки ХАВИ аз рафтанаш ба ҳамагон эълон карда буд? соли оянда ҳам пресса сармураббиро фишор хоҳад дод. Лапорта ва Деку боз ба дӯстони худ такя карда хулосаҳоро мебароранд. хоб дидану ба овозаҳо гӯш додан ин стили кории онҳо шудааст. барои ивази ваз ҳадди аққал ба шӯрои аналитикон бояд муроҷиат кунанд. дар ҳоле ки ҳама дастаҳо аз технологияи нав истифода мебаранд, Лапорта имрӯз пага назди фолбинон рафта барои оянда коре хоҳад кард. барои ҳамин Барса то ин дам ба бахти худ такя карда бозиҳоро баргузор мекунад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наврҳои баъдӣ хайр.